Инак имрӯз якчанд лайфхак ё худ маслиҳат барои содда гардонидани истифодаи компютер рафтем. кори компютер суст шуд, баъзан сабаби ин чанг мешавад. сарпӯшро кушоеду аз назар гузаронед. тозакунӣ бо пилисос ё чун баъзеҳо мегӯянд фукунак ёрӣ медиҳад. куллери процессорро шамол медиҳем. видеокарта ва ҳамеша чанги бисёр дар даруни блоки питания мешавад. албатта ноутбук низ чанги зиёд гирифта кораш суст шуданаш мумкин. мехоҳед ҳангоми бозӣ ё корҳои вазнин компютератон андак тез кор кунад. компютерро сард намоед. барои ин сарпӯши онро кушоед ва агар онро бо сарпӯши кушода хобонед, албатта андак бошад ҳам бо ин тарз ҳавои гарм боло рафта компютер андак кораш тез шуданаш мумкин. муши ноқилдор ҳангоми бозӣ назар ба муши беноқил бартария дорад. навиштаҷоти игравая дар муши беноқил камбуди тамом шудани батарея ё монеаҳои мавҷиро дур намекунад. муши ноқилдор бошад, ин камбудиро надорад ва сигнали он доимо устувор мемонад. мутаассифона муши беноқилро дур нагузоред. ҳангоми дигар корҳо ҳатман ӯ лозим мешавад. агар матни мисол русиву англисӣ навиштанӣ бошеду чидани ҳарф душворӣ орад, диктант кунед. тариқи браузери Chrome метавонед бо истифодаи микрофон матни заруриро бо овоз ба матн гузаронед. матнро сабт ё копия карда корро идома медиҳед. мехоҳед компютератон тез кушода шавад, ба диски SSD гузаред. нархи онҳо чун пештара гарон набуда хело дастрас шудаанд. мисол 500-700 сомонӣ. ана агар системаи оператсионии шумо дар он фаъол бошад, компютератон даруни якчанд сония фаъол мешавад. умуман ҳангоми интихоби жесткий диск ба суръати даврзании он аҳамият диҳед, яъне оборот минуту 7200 даврзанӣ дар 1 дақиқа он чизе ки ба шумо зарур аст. даврзании баланд лекин нарх қариб 1. ана мисол, яъне 7200 ба ҷои 5400. бо компютер бисёр кор мекунед, тез хаста мешавед. мониторро дуруст ва ба баландии лозима гузоред. агар мониторатон боло нашавад, зери он метавонед китобе гузошта бошед. агар бо муҳри рост шинеду қисми болои монитор ба чашматон рост ояд, ин дуруст мешавад. саломатиро эҳтиёт кунед. ҳангоми интихоби блок питания онеро гиред ки суръати даврзании автоматикӣ дорад. бовар кунед, ин хеле муфид аст ва овози баланд шуморо камтар ранҷ медиҳад. агар видеокарти шумо баромади HDMI дораду компютер ё ноутбукатон бошад дар як хона бо телевизор қарор дорад, онро бо телевизор тариқи ноқил пайваст кунед. ба ҷои пульт бошад, аз муши беноқил истифода баред. филмҳоро бо сифати баланд тамошо кунед. инак ин буданд якчанд маслиҳатҳои имрӯза. ба видео лайк гузореду бо дӯстон падилиса кунед то онҳо низ аз ин маслиҳатҳои муфид истифода баранд.